созмони милали муттаҳид аз ихроҷи паноҳҷӯёни афғонистонӣ аз тоҷикистон изҳори нигаронии ҷиддӣ карда аз мақомоти тоҷикистон хостааст ин номаъқулиро баҳс кунад. ба хотири асари шиканҷа ораз ва рамзи вазирбековҳоро ба пайвандонашон нишон намедиҳанд. қарзи хориҷии тоҷикистон ба ҳар сари аҳолӣ $325 рост меояд. дар парлумони қирғизистон пешниҳод шуд ки бархе аз имтиёзҳои президентҳои собиқ бекор карда шаванд. созмони милали муттаҳид аз ихроҷи паноҳҷӯёни афғонистонӣ аз тоҷикистон изҳори нигаронии ҷиддӣ карда аз мақомоти тоҷикистон хостааст ин номаъқулиро баҳс кунад. комиссарияти олии созмони милал рӯзи 25 август дар изҳороте ҳушдор дод ки маҷбурӣ ба кишварашон баргардонидани афроде ки аз таъқиб фирор карданд ғайриқонунӣ буда ҷони онҳоро зери хатар мегузорад. дар изҳороти комиссарияти олии созмони милали муттаҳид омадааст бо вуҷуди дахолати онҳо рӯзи 23 август 5 узви як хонавода аз ҷумла 3 кӯдак ва модари онҳо ба Афғонистон баргардонда шуданд. масъулони ниҳоди созмони милал мушаххасан нагуфтанд ки ҳафтаи охир чанд нафар аз паноҳандагони афғонистонӣ ба кишварашон бозпас гардонда шуданд. аммо бо таъкид дар изҳорот гуфта шудааст ки бозгардонии маҷбурии гурезаҳо хилофи қонун аст ва бархилофи ҳуқуқи байналмилалии паноҳандагон мебошад. радиои озодӣ бо такя ба манобеаш аз ихроҷи 9 шаҳрванди Афғонистон хабар дод, вале гуфта мешавад ин теъдод метавонад зиёдтар бошад. пайвандони баъзе аз муҳоҷирон иддао карданд ки баъзеи онҳо корти паноҳандагии созмони милалро доштанд, аммо дар изҳороти комиссарияти олии созмони милали муттаҳид мушаххасан наомадааст ки чанд шахси ихроҷшуда мақоми паноҳандагӣ доштанд. элизабет тан, як масъули комиссарияти олии созмони милал гуфтааст тоҷикистон бояд боздошт ва ихроҷи гурезаҳоро баҳс кунад, зеро ин амал ба таври возеҳ ҷони онҳоро дар хатар мегузорад. бо вуҷуди нигаронии садҳо паноҳандаи афғонистонӣ дар тоҷикистон мақомот дар ин масъала изҳори назар накарданд. ба иттилои радиои озодӣ танҳо масъулони вазорати корҳои дохилӣ рӯзи 24 август гуфтанд ки аз оғози сол нисбати 32 шаҳрванди Афғонистон ба хотири нақзи қоидаи будубош санад тартиб доданд. масъулони вазорати корҳои дохила ихроҷи шаҳрвандони Афғонистонро рад карданд. масъулони кумитаи давлатии амнияти миллӣ то ҳол берун кардани муҳоҷирони афғонро шарҳ надоданд. дар тоҷикистон беш аз 10 000 муҳоҷири афғон дархости паноҳандагӣ карданд. паноҳандагон мегӯянд барои ҳамеша ба тоҷикистон наомаданд ва талош мекунанд ба Канада ё ягон кишвари аврупоӣ раванд. дар як соли охир наздик ба 4000 паноҳандаи афғонистонӣ аз тоҷикистон ба кишвари сеюм рафтанд. ҳаҷми умумии қарзи хориҷии тоҷикистон дар авоили моҳи июли соли ҷорӣ бар асоси оморҳо $3,254,400,000 ташкил додааст. тибқи омор дар аввали моҳи июл аҳолии тоҷикистон тақрибан 9,988,000 нафар буд, ҳоло беш аз 10 миллион нафар шудааст. агар қарзи берунаро ба сари аҳолӣ тақсим кунем, пас ҳар як шаҳрванди тоҷикистон $325 қарздор аз кишварҳои хориҷӣ мебошад. қарзи мустақими давлатӣ дар ин давра $3,110,000,000 ташкил додааст. қарзи ширкатҳо бо кафолати давлатӣ $144 миллион аст. қарзи бонки миллии ҷумҳурӣ ки аз бонки исломии рушд ҷалб шудааст $400,000 ташкил медиҳад. бо гузашти як моҳ аз рабуда шудани фаъолони помирӣ, ораз ва рамзи вазирбековҳо аз Русия ва пайдо шудани онҳо дар Душанбе, хешовандон то ҳол наметавонанд бо онҳо мулоқот кунанд. манобеи огоҳ хабар медиҳанд ки вазирбековҳо иҷозаи мулоқотро надоранд, зеро онҳо шиканҷа шуданд ва вазъи саломатиашон имкон намедиҳад ки онҳоро ба наздиконашон нишон диҳанд. ҳарду бародарон вазирбековҳо шаҳрвандони Федератсияи Русия буда охири моҳи июл аз қаламрави фурудгоҳи Домодедово рабуда шуда буданд. наздикони онҳо дар Русия ба додситонии кулли Русия, ФСБ, вазорати корҳои хориҷии Русия ва вазорати корҳои дохилии Русия муроҷиат карданд, аммо то ҳол ҷавоби дақиқ нагирифтаанд. ба назар мерасад доштани шаҳрвандии Русия ҳеҷ аҳамияте надошта шиносномааш арзише надорад. дар парлумони Қирғизистон пешниҳод шуд ки бархе аз имтиёзҳои ду президенти пешин Сооронбой Жэйнбеков ва Роза Отунбоева бекор карда шаванд. дар ин бора пойгоҳи иттилоотии 24.kg иттилоъ медиҳад. Женишбек Талгарбеков, вакили парлумони Қирғизистон, пешниҳод кардааст ки маблағгузории муҳофизати давлатӣ
ва ҳаққи истифодаи хадамоти коммуналии ду президенти пешин бекор гардад. вакил ҳамчунин пешниҳод кардааст президентҳои пешин аз истифодаи истироҳатгоҳ ё дачаҳои давлатӣ ва хадамоти алоқа маҳрум гарданд. вай барои намуна аз Туркия ва Кореяи ҷанубӣ мисол овардааст, ки дар ин кишварҳо президентҳои пешин чунин имтиёзе надоранд. Сооронбой, Жээнбеков ва Роза Отунбоева дар Қирғизистон мақоми президенти пешинро доранд. Ба онҳо муҳофизати якумрии давлатӣ, истифодаи истироҳатгоҳи давлатӣ, пардохти 75% маоши замони президентӣ, инчунин истифодаи ройгони алоқаи мобилӣ дода шудааст. пештар як гурӯҳ аз фаъолони Қирғизистон бо ҷамъоварии имзо талош доштанд, ки ин ду президентро аз мақоми президенти пешин маҳрум кунанд. ин дар ҳолест, ки президентҳои дигари Қирғизистон Аскар Акаев, Қурмонбек Боқиев ва Алмосбек Отамбоев аз мақоми президенти пешин маҳрум шуданд.